дар натиҷаи зиёд шудани аҳолӣ теъдоди хонандагон низ дар шаҳри Турсунзода афзоиш ёфта, дар муассисаҳои таълимӣ зарурияти сохтани даҳҳо синфхонаҳои иловагӣ пеш омадааст. Бо назардошти ин омил ва ҷиҳати иҷрои дастуру супоришҳои роҳбари давлат, масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода бунёди иншооти соҳаи маорифро аз авлавиятҳо дониста, дар ҳамкорӣ бо соҳибкорону сармоягузорон, шахсони хайрхоҳу саховатпеша ва сокинони маҳаллӣ ба сохтмони муассисаҳои таълимӣ ва кӯдакистонҳо идома дода истоданд. ҳоло дар заминаи 24 муассисаи таълимӣ сохтмони 312 синфхонаи иловагӣ бо суръати баланд идома дорад. ҳамчунин дар ду маҳаллаи навбунёд сохтмони муассисаҳои таълимӣ нав ҷараён доранд, ки яке барои 768 хонанда ва дигаре барои 960 хонанда дар ду баст сохта мешавад. то имрӯз корҳои сохтмонӣ дар ду бинои иловагӣ назди муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии рақами 39 ва 83 пурра ба анҷом расида, баъди муҷаҳҳазгардонӣ бо мизу курсии аёниятҳо ва лавозимоти хониш мавриди баҳрабардорӣ қарор мегиранд. баъд аз мавриди истифода қарор гирифтани иншооти болозикр, дар умум барои 16704 хонанда дар ду баст ҷойи нишаст таъсис дода мешавад, ки ҷиҳати бартараф кардани мушкилоти норасоии он заминаи воқеӣ мегузорад. бахшида ба 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Турсунзода сохтмони 348 синфхонаи иловагӣ барои 16700 ҷойи нишаст дар ду баст бо маром идома дорад, ки то оғози соли таҳсил сохтмони 230 синфхонаи иловагӣ ба анҷом расида мавриди баҳрабардорӣ қарор дода мешавад. бояд гуфт, ки сохтмони ҳамаи синфхонаҳои иловагӣ дар деҳоти шаҳр ҷараён доранд. авҷи корҳои созандагии иншооти соҳаи маориф дар деҳот ба беҳбуд бахшидани сатҳу сифати таълиму тарбия ва фароҳам овардани шароити хубу созгор барои хонандагон мусоидат менамояд. деҳаи Шерхок 1 километр дур аз шаҳри Турсунзода воқеъ буда 196 хоҷагӣ зиндагӣ мекунад. имрӯз дар деҳаи Шерхок сохтмони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 36 дар ду ошёна идома дошта бо суръати баланд сохта истодаем. дар ин бино дар ду баст 200 нафар хонандаро фаро мегирад, ки мушкилоти таълим дар инҷо ҳалли худро меёбад. мо ҳаракат мекунем, ки хонандагонро ба рӯҳиявӣ ва тандурустию хештаншиносӣ тарбия намуда, дар оянда онҳоро барои хизмат ба ватани худашон тарбия менамем ва бо боҳои хубу аъло мехонанд. ҳоло дар марказу деҳоти шаҳр сохтмони 7 кӯдакистон, аз ҷумла 1 муассисаи давлатӣ ва 6 муассисаи томактабӣ хусусӣ ҷараён дорад, ки ҷиҳати ба таҳсилоти томактабӣ фаро гирифтани зиёда аз 1000 нафар кӯдакон пешбинӣ шудааст. тибқи лоиҳаҳо дар ин кӯдакистонҳо тамоми имкониятҳои муосири таълиму тарбия фароҳам оварда мешавад. дар раванди корҳои бунёдии иншооти соҳаи маориф сифати иҷроиш пайваста зери назорат гирифта мешаванд, то биноҳои таълимии сохташаванда муддати тӯлонӣ ба сокинон хизматрасонӣ намоянд. ба истиқболи 35-солагии истиқлоли давлатӣ бунёд намудани иншооти болозикр барои муҳассилин дар ин ҷашни бузурги миллӣ тӯҳфаи арзандае хоҳад буд. Фаридуни Субҳон, Садриддини Иброҳим, шаҳри Турсунзода. ахбор.